ассалому алайкум дӯстони азиз. Ду та маълумоти пурра дорам. Ду та маълумоти пурра. Ҳар нафаре ки мехоҳад маълумоти якум аст. Ҳар нафаре мехоҳад ки ҳаҷи умра ҳамроҳи бобоҷонаш шудааст. Ай 16 август то 18 байн парвоз мекунем. ҳамроҳи бобоҷонаш шудааст. Агар парвоз мекунем ай аэропорти Дамадек мерем дӯстони азиз. Ҷида мерем Макка, ай Макка Мадина иншаллоҳ ҷоҳои зиёрату. Ман било нестам. Ман просто бисёр рафтам омадам, раҳрӯа медонам, унҷа шуморо мебарам иншаллоҳ. бо ҳасан чи роҳбаладои хуб, ай рукунҳои ҳаҷ аз ҳамаи нозикиҳо шуморо тамошо медоронем. Боз бо як гап фаромӯш накунем, вақти хирмочини ай хирмо, шири, штир ҳамаш ҳамроҳи бобоҷонаш шудааст мекунем. 15 рӯз мерем. Баъд шахсое ки ай Тоҷикистони Ӯзбекистон парвозанд, бародари азиз метавонад занг бизанад. Ҳамин рақами 1673 дар хизмати шумоай, метавонед парвоз кунед бире. Маълумоти дуюма метавонем ба шумо. Шумо медонам мана кам-кам бад мебинед, бад мегӯед, ну ничего страшного, все пройдет. Як са фаромӯш накунем. Ай Россия депортация кара намедонӣ чӣ хел бирай Европа, чӣ хел бирай дар ҷо зарабатоват кунӣ. Барои шумо беҳтарин кор ёфтам дар тарафи Европа. Хурду хӯрок, ҷои хов, чӣ мегам бо раҳпули транспорт ҳамату бепул $780, 780 еврои маоштон. Но бачаҳо меган 1000 евро, 2000 евро кор кардаанд. Но ин ширкат шуморо пока ваъдаи калон наметиҳад. Бибинед дӯстони азиз ки шуморо ҳамҷа мегира мебара ба Туркияра. То Туркияра расход ҳисоби хутун мешаванд. Ай Туркия усу, яъне то ҳамун Сербияра бародаро ай ҳисоби ширкат мебаранд ту ҳама шароито хуб. Як сигара фаромӯш накунед ки моҳи якум туна, яъне ки меқапа, албатта хурду хӯрок намедиҳ, моҳи якум туна меқапа. Ба вақте ки Тоҷикистон абрад намеояд, баъд шуморо чӣ кор мекунад? Он моҳи якум туна пардохт мекунад. Аввал 6 моҳа шумо чӣ кор мекунед? Договор мекунед. Унҷа рафтаи кор маъқул шуд, 6 моҳаро 1 сола ба 2 сола продолжат кардан мегиред. Бачаҳо ина 1676 замзам умра ай ҳисоби барои ҳаҷай, ина и дигариш барои чия бародари азиз? Барои Европа. Барои кор кушоиш кор аз нӯ бобоҷонаш шудааст. Салом ге ягон камди пасибландӣ кута бошем. Бахшиш. Роҳи сафед барои кор ҳар ҷо бошед. Худоро фаромӯш накунед, намоза фаромӯш накунед ва одоб ахлоқи исломию тоҷикия фаромӯш накунед. Ҳаматон худованд нигаҳбон бошад ва дар ҳаққи мо дуогӯ бошад. Ассалому